як гурӯҳи тоҷирони исфара ба пойгоҳи хабарии бондод шикоят карданд ки як ҳафта боз як гурӯҳи корӣ аз раёсати андози вилояти суғд дар исфара қарор дошта соҳибкоронро саросар ба бисёри вақт бедалел ҷарима мебанданд тоҷирон мегӯянд онҳоеро ки аз пардохти ҷарима ва ё пардохти доля ба санҷишгарон сарпечӣ мекунанд ба дари дуконояшон муҳр мезананд ба гуфтаи тоҷирон мақомоти андоз доиран ба чунин усул мехоҳад нақшаи андозро иҷро кунад вале дар амал таъқибу фишор ба соҳибкорон ба ақидаи онҳо натиҷаи баръакс медиҳад ва ам хилофи сиёсати президент эмомалӣ раҳмон аст ки доимо эҷоди сабукӣ барои аҳли тиҷорат ва пешгири аз санҷишҳои пайдарпайю нолозимро аз мақомот талаб мекунад ҳатто дар ҳоле ки армоҳа маблағи андозро сари вақт пардохт карда бошед ин кормандони андоз баҳонаи дигарӣ ҳатман пайдо мекунанд ва шароите сохтанд ки гӯё бояд ё ҷарима шавӣ ва ё ба онҳо панҷ ҳазор сомонӣ ҳамчун пора бидиҳӣ агар сарпечӣ дари дуконро муҳр мезананд нақл кардан тоҷирони исфара ҳоло шароит ба ҳама маълум аст кор нест мардум пул надорад ки омада харид кунанд мо ҳам пул надорем ки бароварда ба онҳо пан ҳазор сомонӣ бидиҳем вале онҳо инро намефаҳманд ё бояд ҳаққашро бидиҳем вагарна ҷарима мекунад додамонро ба куҷо гӯем намедонем мегӯянд ин тоҷирон онҳо меафзоянд ки президенти тоҷикистон ҳамеша дар суханронии худ таъкид мекунад ки барои соҳибкорони тоҷирон сабукӣ эҷод кунед онҳоро бо санҷишҳои пайдарпай ва нозарур ҷонбезор накунед вале ин таъкидҳо зоҳиран ба кормандони андози вилояти суғд таъсире надорад ин бори аввал нест ки шикоятҳои тоҷирон рейдҳои кормандони андози вилояти суғд расонавӣ мешавад соли гузашта соҳибкорони шаҳри панҷакент низ аз рафтори гурӯҳи кории раёсати андози ин вилоят шикоят карда буданд дар пай он шикоятҳо гурӯҳи кории раёсати андози суғд бо шитоб тарки панҷакент кард